қаҳрамони халқи тоҷик Темур Малик. Устод Айнӣ дар саҳифаи 12 ҳамин асар менависанд, ки Чингизхон вақте ки ба Бухоро меояд, як китобхонаро аз байн мебарад. Дар баробари мадраса як китобхонаи нодир будааст, ки дар дохили сандуқҳо китобҳои хеле зиёди нодирро ҷамъ оварда буданд. Чингизхон супориш медиҳад, ки сандуқҳоро берун бароранд ва асарҳоро аз дохилаш бигиранд ва сандуқро ҳамчун охур барои аспҳо истифода баранд. Вақте китобҳоро мегиранд, аспҳо аз ғояти гуруснагӣ ҳамон саҳифаҳои бисёр ҳам нафису нодири ҳамин асарҳоро мехӯранд ва нобуд месозанд. Дар ҷомеа ҳастанд инсонҳое, ки китобхона месозанд, китоб тӯҳфа мекунанд, талқин менамоянд то ин ки мо китоб хонем. Ва ҳастанд инсонҳое, ҳастанд гурӯҳи табақае, ки онҳо китобхонаро месозанд, китобҳоро аз байн мебаранд ва намегузоранд, ки китоб бихонем ва намегузоранд, ки рушд кунем. Ва мехоҳам ин лаҳза ба шумо ва ба тамошобинон муроҷиат бикунам, ки шумо чӣ гуна қиссаҳоро медонед? Мешиносед инсонҳоеро, ки китоб барояшон арзиш надорад?